24 май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси миллӣ Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар шаҳри Турсунзода ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Сипаргурӯҳро ба истифода доданд. Корхонаи Сипаргурӯҳ дар доираи солҳои рушди саноат 2022-2026 ва татбиқи ҳадафҳои барномаи давлатии рушди комплекси нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2025 сохта шуда, самти фаъолияти асосии он ба ҷамъу васлсозии мошинҳои махсуси ҳарбӣ ва ғайринизомӣ равона гардидааст. Дар корхонаи навбунёд, ки дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд таъсис ёфтааст, дар марҳилаи аввал бо ворид намудани қисмҳои алоҳида аз хориҷи мамлакат ҷамъу васли 17 намуд нақлиёти махсус ба роҳ монда шудааст ва оянда ин нишондод афзоиш дода мешавад. Тавре иттилоъ дода шуд, қисмҳои алоҳида барои омода намудани нақлиёти махсуси ҳарбӣ ва гражданӣ асосан аз ширкати Стрейт Группи Амороти Муттаҳидаи Араб дастрас мегардад. Иқтидори солонаи корхонаи нави саноатӣ ҷамъу васли 120 нақлиёт мебошад ва оянда бо назардошти талабот ин рақам афзоиш хоҳад ёфт. Мошинҳои омодашаванда дар ин корхона барои таъмини ҷузу томҳои қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон нигаронида шудаанд. Ҳамчунин оянда содироти он ба кишварҳои хориҷ дар назар аст. Сегодня мы представляем открытие совместного предприятия «Сипар Групп», которое будет оказывать оказание услуг в производстве специализированной техники для нужд Республики Таджикистан и ближайших регионов. Мы абсолютно новое предприятие, которое открывает возможности для создания новых рабочих мест в Республике Таджикистан. Также у нас есть возможность обучения. Таъсис ва ба фаъолият оғоз кардани иншооти нави саноати мошинсозӣ, ки дар асоси дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ карда шуд, аз иқдомҳои муҳиму самарабахш дар самти рушди ин соҳа дар мамлакат дониста мешавад. Дар заминаи ба фаъолият оғоз намудани корхона дар шаҳри Турсунзода 100 нафар бо ҷойи кор ва маоши хоб таъмин гардид. Дар асоси нақша кормандони корхона оянда аз ҷониби маъруфтарин ширкатҳои мошинсозии соҳавии кишварҳои пешрафта ба курсҳои кӯтоҳмуддати омӯзишии ҷамъу васлсозии ин намуди нақлиёт ҷалб карда мешаванд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо раванди истеҳсолот ва санҷиши техникии аввалин мошинҳои дар ин корхона омодашуда шинос шуданд. Мутобиқати нақлиёти корхонаи мазкур аз рӯи баҳодиҳии мутахассисони соҳа ҷавобгӯ ба талаботу меъёрҳои ҷаҳонии мошинсозӣ мебошад. Наша компания производит два разных вида самолетов. Один тренировочно-учебный Л-39, который тоже ваши воздушные силы используют. И второй транспортный Л-410, который, если так сказать, используется для транспорта на маленьких аэропортах и там, где требуется короткая полоса приземления. Какие виды тактических средств связи они будут употреблять, мы бы хотели наладить производство в Таджикистане, создать совместную компанию и на той основе производить вот эти типы. Бунёди корхонаи нақлиётсозӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон аз иқдомҳои назаррас дар самти татбиқи ҳадафи чоруми стратегия саноатикунонии босуръати мамлакат буда, ба таъкиди масъулон, барои таъмир ва истеҳсоли дигар намуди техникаҳо дар дохил заминаи мусоидро ба вуҷуд меорад.